Салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо як пироги себӣ мепазем, шарлотка. Ба мо себ, ҷурғот, шакар, равған, тухм, разрихи сир ва орд дар кор мешавад. шумо метавонед кефир истифода баред дӯстони азиз, ё ин ки сметана. Азбаски ҷурғот на он қадар кисли аст, мо барои ҳамин хостем ки ҷурғотро истифода барем, ҳам бисёр фоидаовар аст. Вақте ки ҷурғотро омехта мекунед, як стакан шакарро омехта карда, пас он тухмро меандозем дӯстони азиз. ана баъд онро нағз омехта мекунем, то ки анами хамири мо ҳамаи шакарҳояш хуб омехта шавад, яъне шакараш дар хамир намонад. ана вақте ки дӯстони азиз шакари мо хуб омехта мешавад, баъд мо 10 қошуқи калон орд меандозем ва ҳамроҳ мекунем разрехителро. Пас он дӯстони азиз онро ҳам нағз омехта карда, дар охир як стакан равғани худро андохта ва боз як бор хушрӯ омехта мекунем. ҳозир дар раванди видеои ман шумо мебинед ки ман онро чӣ тавр кардам. ана дӯстони азиз, дар охир дар лист себҳои майда кардаи худро гузошта, аз болояш анамо хамири тайёр кардагии худро мерезем. дар 180 градус духовкаба мемонем. ҳамин як 15-20 минутба тайёр мешавад. аз болояш баъд сахарная пудра мекунем. беҳад ба мазза мулоим ва маззааш ба тамоман гап нест. дӯстони азиз, шумо метавонед аз ҳамин рецепт истифода баред. духтарҳо дар комментариҳо нависед ки шумо чӣ тавр тайёр мекунед. беҳад хурсанд мешудам ва тавсия медиҳам ки аз ҳамин гуна пирог низ шумо омода кунед.